ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали AutoLife. рӯзатон ба хайру шодӣ бошад бародарони азиз. умедвор ҳастем ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен. навре ки динамо барои шумо пешкаш гардонидем ва гуфта будем ки касое ки мошини фурӯшӣ доранд марҳамат ба мо равон кунанд ва мо дар канал ройгон реклама мекунем ва якчанд бародарҳо мошинҳои фурӯшиашонро ба ман равон карданд ва имрӯз мо барои шуморо 15 мошини фурӯширо омода кардаем ва пешкаш мегардонем ва ҳангоме ки ба мо мошин равон мекунем албатта суратҳои соз ва оиди мошинатон маълумоти бештар ва пурра равон кунем ва мо дар канал ройгон реклама мекунем. навра то охира тамошо мекунем. албатта дастгириро фаромӯш накунед. дастгирӣ аз шумо фақат дар видео лайкҳоро бигзорен ва сар насиб кардагӣ бошад ба мошинбозори душанбе меравем ва аз он ҷо ҳам чӣ қадаре ки қувват ва нерӯ дорем барои шумо мошинҳоро сёмка мекунем. миннатдори худамро ба ҳар яке шумо мерасонам бародаро ки моро дастгирӣ мекунед ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки барои шумо наворҳои нав ва ҷолибро сари вақт пешкаш бигардонем. раҳмат ки бо мо ҳастем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. ва мошини якуми бошад Toyota Camry. як бародар аз ноҳияи Қумсангӣ равон кардагӣ аст ва гуфтааст ки мошин солош 2007 объем 2.4 ҳуҷҷатош 1 солай, состояниш тенҷай, бензини холӣ, нархиш 105,000 сомониай бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 930 44 34 34. касоида маъқул мешавад бародаро метавонед занг бизанед ва аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш мекунам ки нафарое ки мошинхари аниқ ҳастанд метавонанд занг бизананд. вақте ки ман ба мошинбозори душанбе мерам бисёри мошиндорро мегӯем ки дуака мошинта бепул реклама мекунем дар ютуб, мегӯянд ки бисёр занг мезананд дар соати 10-12 шаб. аз ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам бародаро вақте ки пеш аз оне ки занг мезанен вақта ба назар бигирен. ва мошини деюм бошад Opel Hatchback. солош 97, объеми мотор 1.6, коробкаш механикай, растамошкаш шидагӣ, нархаш 22,000 сомониай ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва номрои соҳибаш 8901 402 59 38. ва мошини сеюм бошад BMW 5. солош 2010, кузов седан, объеми мотор 2.5 ва 150,000 пробег дорад. мотор дизел, растамошкаш шидагиай, коробкаш автомат ва гуфтааст дар ҳамҷа соҳиби мошин камтар оиди мошин маълумот додагӣ аст. BMW 39, техазмота танировкаш 8 моҳай, автомат, типтроник, люк, панорама, обогрев сидени, мултирул. хулоса ҳама навороташ кор мекунад. расход 7 литр расход дорад. нархи ҳамин мошин 80,000 сомонӣ астай ва номрои соҳибаш 935 61 00 20. ва мошини чорум бошад Opel Astra 8. солош 2006, кузов хэтчбек, объеми мотораш 1.6 ва 256,000 пробег дорад. бензини холиай, растамошкаш шидагӣ, коробкаш механикай ва дар ҳамин ҷа соҳиб мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотори 1.6 экатекай, твинпорт беванусай, мошин вагониай, камутум кораш ҳастай ва нархи ҳамин мошин 56,000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 929 99 91 11. ва мошини панҷум бошад Hyundai Solaris. солош 2018, кузов седан, объеми мотор 1.6 ва 91,000 пробег дорад. бензини холиай, растамошкаш шидагӣ, коробкаш автоматай ва дар ҳамҷа соҳиб мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, ҳуҷҷатош ҳастай, радной краскаш ва нархаш 141,000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 927 88 88 87. ва мошини шашум бошад Toyota Camry. солош 2018, кузов седан, объеми мотор 2.5 ва 47,000 пробег дорад. бензини холиай, растамошкаш шидагӣ, коробкаш автоматай ва нархиш 287,000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 921 11 34 60
1. Машини автомошад Mercedes C-класс, солош 2000 май, кузов седан, объеми мотор 2 ва газа бензинай, растамош кашидагӣ, коробкаш автоматай. ва дар ҳаминҷа соҳиби мошин гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, коробкаш D+ полни наворотай. масъалаи таънировка кузов, коробка, мотор 100% ҷавобгӯ аст. нархиш 81000 сомонияй бо арзонан мешавад ва номрои соҳибиш 937 32 0002. ва мошини ҳаштум бошад Lexus GS, солош 2007, кузов седан, объеми мотор 3 ва бензини холияй, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. масъалаи кузов, мотор, ходовой ҳамаш 100% ҷавобгӯ аст ва нархиш 85000 сомонӣ. ва номрои соҳибиш 927 65 55 69. ва мошин наҳам бошад BMW C, солош 2012, кузов седан, объеми мотор 2 ва мотор дизелай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва гуфтааст ки BMW C120D мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад, марамат мошина 100% проверка кунанд ва метавонанд ки баъдан харидорӣ намоянд. ва нархиш 176000 сомонӣ бо муомилан дорад. ва номрои соҳибиш 927 24 33 30. мошин вагони ҳастай. ва мошин даҳам бошад Toyota Avensis, солош 2006, кузов универсал ва объеми мотор 1.8 ва 147000 пробег дорад. газа бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай. мошин вагони заводскои газ дорад. мотор ходовой, коробкаш 100%, элеганс, полни наворот ва техосмотршам навкардагӣ ва нархиш 75000 сомонӣ бо муомилан дорад. ва номрои соҳибиш 927 77 49 39. ва мошини 11 бошад Mercedes S-класс, солош 2007, кузов седан, объеми мотор 7 ва газа бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш вариаторай. ва дар ҳаминҷа соҳиби мошин камтар маълумот додагӣ аст ва гуфтааст ки S-класс лонгай, салонсия, 4 баллони пачка, кондитсионераш яхай, ягон камбудӣ надорад ва вариантҳои алишиян дорад. ва нархиш 166000 сомонӣ. ва номрои соҳибиш 004 55 44 45. ва мошин 12 бошад Opel Astra-G, солош 98 май, кузов хечибек ва объеми мотораш 1.6, 170000 пробег дорад. газа бензин, растамошка шидагияй, коробкаш механикай. ва гуфтааст ки полни наворот ва нархиш 40000 сомонӣ. ва номрои соҳибиш 928 11 35 12. ва мошини 13 бошад Mazda 6, солош 2011, кузов седан, объеми мотор 1.8 ва 211000 пробег дорад. газа бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархиш 86000 сомонӣ бо муомилани дорад. ва номрои соҳибиш 929 66 66 63. ва мошини 14 бошад Lada Priora, солош 2007, кузов седан, объеми мотор 1.6 ва бензини холияй, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай. мошин срочна фуруши дар ҳолати хуб қарор дорад. техосмотрш 1 сол, 4 баллони нав, ягон камбудӣ надорад. нархиш 23500 сомонӣ. номрои соҳибиш 989 16 14 14. занг мезанем бо барои шумора бештар маълумот метаҳанд. ва мошини 15 бошад Range Rover Sport, солош 2014, кузов внедорожник ва объеми мотораш 3 ва мотор дизелай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархиш 390000 сомонӣ бо муомилам дорад.
و این بود برادران 15 ماشین فروشی که در نوار امروز ما برای شما را پیشکش گردانیدیم. امیدوار هستیم که برای شما را این معقول شدگی است و سر نصیب کردگی باشد نوار نو رو از ماشین بازار دوشنبه برای شما را پیشکش میگردانم. ماشینی که معقول تون است حتما در کامنتر نویسونیم، به قدر امکان ما هم برای شما را سیامکه میکنیم. رحمت که با ما هستین و ما هم در خدمت شما هستیم. دستگیری شما است که ما هم کوشش میکنیم نوارها را سری وقت برای شما را پیشکش بگردونیم. اینا خدمت رو به هر یک پادپیشک، به هر یک برادری که ما را دستگیری میکنن میرسونم که ما تگ 150,000 پادپیشک در هفته ایستاده ایم. امیدوار هستیم که از این هم زیاد می شود. همه این با دستگیری شما هسته. سلامت باشین برادران عزیز. ماشین‌های فروشیتون هم مرامت به نمره روی اکران فقط در تلگرام روان کنین. رکلام در کانال AutoLife رایگان است. سلامت باشین تا ویدیوی آینده. خداوند مهربان هر یک ما و شما را در پناهش نگه بدارد.